салом дӯстон, мушкилиҳои Месси дар шаҳри Париж то рафт зиёд мешаванд. Бидуни гол ва асист ҳамлагари аргентинӣ то ҳол футболбозеро мемонад ки нав карьераашро дар футболи калон оғоз кардааст. Дар бозиҳои бузург мо Месси қаблиро то қадри тавон ва имкон мушоҳида мекунем. Дар бозиҳои Лига як бошад, ба чашм мерасад ки ба Месси аҷоиб нестанд. Ӯ гӯё танҳо зоҳиран дар Париж бошад, ботинан бо тамоми рӯҳу қалб ӯ то ҳол футболбози Барселона аст. Баъд аз омадани хави нақшаи баргардонидани Месси ба Каталония таҳризӣ гардааст. Аммо имрӯз мо аз мушкилоти дигари Лео мегӯем. 11 ноябр дар Аврупо бозиҳои даври интихоби ҷоми ҷаҳон баргузор мегарданд ва моро як қатор рақобатҳои ҷолиби интизоранд. Бо 1x метавонед тамошои бозиҳоро бозам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ҳамаи маълумотҳо дар комментарияи ин видео. Ба ҳама муваффақият. ПСЖ ба таври қатъӣ зидди он буд ки Месси ба ҳайати тими Аргентина сафарбар гардад, аммо ба Лео иҷозаи ягон касро гирифтан шарт нест, вақте ки гап дар бораи ҳимояи ному нанги ватанаш меравад. Баъд аз солҳо мушоҳида мекунем ки Месси аз клуб дида зиёдтар дар тими мунтахаб хоҳиш ва мотиватсияи зиёди бозӣ кардан дорад. Дар ин бора директори варзишии дастаи шаҳри Париж Леонардо Рушо сухан карда аз ҷумла чунин қайд намуд: мо наметавонем ба бозингаре ки тобат дорад ва дар ҷараёни барқароршавист иҷозаи рафтан бидиҳем. Чунин ҳолатҳо бояд таҳти назорати қоидаҳои ФИФА бошанд. Дар 2 моҳи аввали дар ПСЖ буданаш Месси ба фарқ аз ПСЖ бештар дар сафи мунтахаби Аргентина буд. Акнун ҳам бо вуҷуди осеб доштан Лео ба сафи Аргентина даъват шуд. Леонардо бояд пай барад ки аз Месси бозиҳои дар Барселона нишондодаашро талаб кардан баробар ба интизорӣ боқӣ кардани фил аз ҷониби мурча аст. Чунин ҳолатро метавон дар Рамос ҳам дид. Месси ва Рамос дар дастҳои собиқи худ бо дору ва дар ҷараёни тавобат вориди майдон шуда бо нақди ҷон бозӣ кунанд. Дар ПСЖ то он даме ки ба пуррагӣ сиҳату бардам нашаванд, ба майдон барнамегарданд. меҳнату машаққати Мессиро дар мунтахабам метавон пай бурд. Ӯ мехоҳад бо тими миллӣ қаҳрамони ҷаҳон шавад, вагарна дар Аргентина ҳамеша пас аз Марадона хоҳад буд ва 100 туби тиллоам кӯмакаш намекунад, танҳо ҷоми ҷаҳон. ҳамлагари аргентинӣ давоми 2 бозии охир дар майдон набуд, сабаб ҷароҳатҳои навбатии ӯ шуд. Новобаста ба ин ҳолат сармураббии тими миллии Аргентина Лионел Скалони футболбози ПСЖро ба сафи тими мунтахаби Аргентина барои иштирок дар бозиҳои интихоби ҷоми ҷаҳон 2022 Қатар даъват кард. Месси бо ҷону дил ин даъватро пазируфт. Сол инҷост ки агар Месси бо сабаби осеби бардоштааш дар ПСЖ бозӣ кардан натавонад, пас дар тими миллӣ ӯ ба чӣ минвол дар рақобатҳо ширкат мекунад? Месси машқу тамринҳоро дар гурӯҳи умумӣ оғоз кард. Марҳилаи барқароршавии ӯ хуб ҷараён дорад. ҳамлагари аргентинӣ хоҳиш дорад то дар бозиҳои муҳимтарин ба мунтахаби Аргентина кӯмак расонад. Аз ин рӯ Месси тамоми ҷаҳду талоши худро барои он равон кардааст ки то бозӣ бар зидди Уругвай саломатиашро барқарор кунад. рӯзи 13 ноябр дастаи Аргентина бар зидди Уругвай ва санаи 17 бо Бразилия рақобат хоҳад кард. гуфта мешавад ки новобаста ба тамоми кӯшишҳо ва талошҳои Месси ӯ то бозӣ бар зидди Уругвай саломатиашро пурра барқарор карда наметавонад. танҳо эҳтимоли он вуҷуд дорад ки Лео аз ҳайати захиравӣ вориди майдон шавад. имконияти 90 дақиқаи дар майдон будани ӯ ба ҳеҷ баробар аст ва аммо то бозӣ бар муқобили Бразилия бозингари Аргентинӣ барқарор мешавад. классикои футболи Амрикоро бе Месси тасаввур кардан ғайриимкон аст. аллакай як маротиба ин бозӣ бо сабаби вайрон кардани қоидаҳои даврони пандемия аз ҷониби бозингарони Аргентина барҳам дода шуд. мавзӯи таваҷҷӯҳи Барселона ба Раҳим Стерлинг мақоми худро дар расонаҳои хабарӣ пайдо намудааст. сармураббии Ман-Сити Хосеп Гвардиола атрофи ин масъала ибрози андеша кард. ростӣ аз таваҷҷӯҳи Барса ба Стерлинг хабар надорам, аммо агар Барса ба дилхо футболбози Сити мароғ зоҳир кунад, қудрат ва тавоноии гирифтани ӯро дорад, гуфт Пеп. ҳарчанд Гвардиола мақсади худро пардапӯшонаам гуфта бошад, метавон пай бурд ки ӯ дигар ба Стерлинг таваҷҷӯҳи зиёд надорад. футболбози англис метавонад ба дастҳои кишвари Испания биравад. овардани Грилиш ба Сити мавқеи Стерлингро чунон танг кард ки найрангбозиҳои ӯ ҳам кӯмакаш намекунанд. Гвардиола рӯи рост мегӯяд ки агар Барса хоҳиши харидани Стерлингро дошта бошад, марҳамат, ман зид нестам. аз тарафи дигар хуни каталонии Пепро водор мекунад ки ба хави кӯмак бирасонад. бо фиристодани Эрик Гарсия наметавон ба ин ақида розӣ шуд, аммо ба ҳар роҳ Гвардиола мехоҳад кӯмаки худро ба каталониҳо расонад. гапҳои ба мисли дилхо футболбозро метавонад Барса бигирад хеле баланд
эълон менамояд агар Барселона ба Кевин Де Брюйне чашм андозад ҳеҷ гоҳ Пеп ӯро бо моли қорун ҳам иваз наҳоҳад кард. Стерлингро бошад лозим аст риёкориву найрангбозиашро камтар кунад, чунки дар Испания барои чунин амалҳо доварон беандеша корти зард нишон медиҳанд. баъзе аз қарорҳои қабулкардаи Сулшерро дар Манчестер Юнайтед дарк намекунанд. гап сари ҳолатҳои футболие мисли бо интихоби тактикаи нодуруст мавқеи озод барои футболбози рақиб дар майдон додан ҳам намеравад. ба чунин ҳолатҳо гӯё ҳама дар Манчестер одат карданд. моҷаро инҷост ки баъд аз шикаст дар дерби Сулшер ба он футболбозоне ки ба дастҳои мунтахаб даъват нашуданд як ҳафта истироҳатӣ дод. худаш бошад ҳамроҳ бо аҳлу оилааш бо ҳавопаймои шахсӣ ба Норвегия сафар кард. баъзе аз кормандони даста ва қисми аз судбозон чунин қарори мутахассиси норвегиро ғайриинтизор хонданд. мавқеи Сулшер дар Манчестер Юнайтед то рафт танг шуда истодааст. қисми аз шӯрои директорон дар даста тарафдори ӯ ҳастанд, вале қисми дигарашон аз лабрез шудани косаи сабру тоқат мегӯянд. гуфта мешавад ки агар натиҷаҳои даста беҳ нашаванд, Сулшер то охири мавсим дар вазифааш намемонад. қиссаи Роналдо ва Манчестер Юнайтед метавонад хеле кӯтоҳ бошад. тибқи хабарҳои нав, Криштиано баъд аз анҷоми мавсими ҷорӣ метавонад аз дастаи шаҳри Манчестер биравад. гап сари натиҷаҳои даста меравад. гуфта мешавад ки он мавқее ки айни ҳол МЮ дар Премер-лигаи Англия дорад, Роналдоро қаноатманд карда наметавонад. агар даста баъд аз анҷоми мавсим рохати Лигаи Чемпионҳоро соҳиб шуда натавонад, ҳамлагари португалӣ ба клуби дигар мегузарад. Роналдо мехоҳад идомаи корномаашро дар дастаҳои иштирокчии Лигаи Чемпионҳо паси сар кунад. барои мондани Криштиано дар дастаи шаҳри Манчестер ду роҳ аст. якумаш қарор гирифтан дар чаҳоргонаи Лигаи Чемпионии Премер-лигаи Англия, роҳи дуввум ғалаба дар мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо ва ба ҳайси қаҳрамон гирифтани рӯхати мавсими навбатӣ. роҳи якум осонтар ба чашм мерасад, вале барои он лозим аст то даста ба муддати тӯлонии мавсим барқарор ва устувор бошад. айни ҳол МЮ дар зинаи шашум қарор дорад. ҳатто Арсенали мурдаи оғози мавсим дар ҷадвал манчестериҳоро паси сар гузошт. барои таъмин кардани рохати мавсими навбатии Лигаи Чемпионҳо худи Криштиано бояд бештар аз дигарон талош кунад. ба ҳамин дӯстон боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.